ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 24 феврали 2026 сол навори хонаҳои арзон дар канали Саудо ТВ. Вариантҳои коробка, вариантҳои мақсад хонаҳои ремонтдор, вариантҳои заминои мақсад сотихҳои кам-кам, вариантҳои квартираҳои мисол ҳастаи квартираҳое ки мисол квадраташ баланд, квадраташ кам. Хулоса ки беҳтарин вариантҳои қатъи хонаҳоро навор мекунем. Тамошо кунем бачаи азиз. Баъдан барои қабули реклама WhatsApp ма мегузорам. WhatsApp барои реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, офис, умуман чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ бошад дар WhatsApp рӯйка метавонен. Ёки омада хонатонро аз пешам навор карда метавонем бачаҳо. Профессионал видеонавор мекунем, дар фурӯш мегузорем. Лайкотонро монед дар канали мо Саудо ТВ подписатсия кунед. Наворро шурӯъ мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. Пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. Дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Борҳотонро роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? Дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Чиртакда қарор дорад. 4 хонаҳай 4 сотиқ замин дорад, 400 000 сомон нарх дорад. об дар ҳавлӣ ҳай бача азиз. Ба роҳи калони Душанбе Кулоба мега 300 метр роҳ масофа дорад. Тақрибан амиқа хулоса 300 метр роҳ масофа дорад. наздикии мактаб, наздикии садик, бозорча, сохтмон буд шидагӣ падъабои тайёре бача азиз. чихеле ки мебинед ҳамин ҳолат кардианша савдо мешавад 400 та аз думи канали мо ба шарте ки занг бизанем бача азиз. хулоса навор кардем, рафта ҳамин хонара дина числаи 23 да навор карда будем аз пеш. варкне хай хона беҳад хонаи зур лаби роҳи калон, шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат да қарор дорад азиз. мақсад шоҳроҳи Кулоб Ваҳдат, Кулоб Душанбе, ана ҳамин ҷадсон дар Ваҳдатай. 400 000 3 та хонаи 3 ба 6 дора, 1 та хонаи 4 ба 3 дора, битонои ҳоҷатхонаву анҷомхонаву кухни баня рехтагӣ тайёрай. боз дар ҳамин дохилам боз кухни ва мақсад баняву ҳоҷатхонаву мақсад дорад азиз. 400 та боз савдо мешавад, занг зад пурсоншед. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Дӯстӣ участкаи Қубодиён аст ку дӯстон, дар ҳамонҷа қарор дорад. заминаш 20 гектара ташкил метиҳад. замини 20 гектара мегам, бахши бача 20 гектара там. замини 20 гектара, адрес ҷамоати Деҳқонобод, участкаи Қубодиён, ноҳияи Дӯстӣ, замини 20 гектара, адрес ҷамоати Деҳқонобод. 3 дар хона дора ва 8 сотиқ замин дора бачаҳо. хеле нархҳо ҳамин редка мешавад бачаҳо. ҳамин кадомитон дар мақсад лозима ина марамат занг зад пурсоншед аз уми канали мо. 260 000 сомон иншоалло бо савдо мекунанд. чихеле ки видеоро дидесен ҳамаш қонуну қоидааш қатъӣ. банияи дарунӣ, об ҳаст, свет ҳаст, документҳои хона 100% ҳастай, ошхона дора, оғилхона дора, анҷомхона дора, ҳоҷатхона дора. 3 дар хона дора, 8 сотиқ замин дора, савдо мешавад 260 та. бо ина маълумоти пураша аз уми канали Саудо ТВ
метонен бигирин, занг бизанед бачаи азиз. дӯстони азиз, мегзарем бас дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Раҷаб Исмоил, деҳаи ҳаёти нав, 475 сотиқ замин, 6 дар хонаи евроремонт, калидор, дорои 3 подвали замонавӣ. бачаи азиз, ёкненда просто хай ака мега ки хонада гарени расход кардем, ами маҳсулотҳои расист ки қад кардагем, ай сумдаркор савдош кардесем. хонаҳои евроремонт бо тамоми санъатш, и территория бачаҳо гарени ободаи, и территория нарх наво гарени қиматай. мактаб, масҷид ҳамаш беҳтарин шароитҳои хубқатӣ. хоб 6 дар хонаи евроремонт, баъдан 475 пашти 5 сотиқ замин, калидор доранд, обши 3 подвали дига ҳаст. дӯстони азиз, нархш 1 миллиону 500 ҳазор сомонӣ. 1 миллиону 500 ҳазор сомон иншоалло боз савдо карда мешавад. ҳамирам арзон монда бачаҳо, медонед. ҳами тоҷикистони мо баъзе ҷоҳое дорад ки дар уҷа мисол зиндагӣ просто кардан зури бадай, ва он хоти нарх наво ҳам қиматтаракай. хутон агар бо рафта бинед мақбултон мешавад бачаҳо азиз. 1 миллиону 500 ҳазор иншоалло боз савдо мешавад. хонаҳо фасоншу беҳтарин ремонтош қатӣ. ай сумдаркор бояд фурӯшта бигзоранд. занг зада аз умми канали Саудо ТВ салом расонем бачаҳо азиз. дар видеое ки мондем лайк монем ки ами навораи мо тоб рава, хонаҳо савдо шава, ки соҳибхонаҳо мақсада аввалаш худованд ба медан ки Саудо ТВ эълон мекунам, хонаҳомона савдо мекунем. ба ҳам хотир бачаҳо азиз, ҳамин мардуми хидмон, мардуми мусулмон, тоҷик, ҳама каса дастгирӣ кунен, лайк, поддержка, поделиться, подписаться. ҳамин я лайке ки мегузорем бачаҳо азиз, та 15 нафарда навор тоб меравад. хулоса беҳтарин кор мешавад. оиди хона дӯстон, рақамҳои соҳибхонада занг зад писончед. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад. дуҳуҷрага квартира, ина падез, дар сеюм этаж, бо масоҳати 56 метри квадратӣ. хонаҳо под шпаклёвка тайёранд. стяжка, монтаж, шкатур кардагӣ тайёр. 56 квадрата 265 ҳазор сум меган, бо савдош мекунанд. телефоншона мегзорам, занг бизанед. срочна ва фурӯшӣ дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода, Регари Пешина қарор дорад. 56 квадрат, наздики Садик, наздики мактаби 75. хоб бассейн, клиника, хулоса ки дар ҷои беҳтарин 15 этажа дом дар сеюм этаж қарор дорад. 265 ҳазор ана ҳамин доми мо дӯстон азиз. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ мо дар ҳамин дом ай. дуҳуҷрага квартира ай, дар сеюм этаж бо масоҳати 38 квадрат ай. 50 солагӣ, ноҳияи Ёвон, 270 ҳазор сомонӣ. 38 квадрат, сеюм этаж, духонага, 270 бо савдо мешавад. дом пеши сауна, пеши масҷиди ҷумъахонӣ. нав айремонт бромад, лифт кор кардеста, марҳамат, хонаи арзон, кухни, мебелша, хулоса ки мезанем метем, ҷошта тайёр мекунам. бета далниши маълумот занг бизанед. 38 квадрат, духона, 270 ҳазор бо савдо дорад. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар якум этаж бо масоҳати 46 квадратни метр. 8 маҳалла, 8 микрорайони шаҳри Ҳисор дар назди
доми лаззат қарор дорад. шаҳри ҳисор 240-46 квадрат ҳолати коробка. ассалому алайкум мардам дар ҳисораи 8 маҳалла микрорайони 8 пушти доми лаззат қарор дора баша азиз. 240,000 мегиша бо савдои соз дура. кадомитон дар лозимае аз номи канали мо занг бизанед дӯстон азиз. агар шумо хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ дошта бошен ва хоҳем ки дар ҳамин кӯтоҳтарин муддат савдо кунем, дар ватсапи Саудо ТВ нависен аввали видео охири видеода мондагием барои реклама. мо омада хонатона аз пеш метавонем навори профессионал мекунем. дар 4 ютуб канала, тикток, телеграм, инстаграм реклама карда фурӯшта гузорем. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. дукомната квартира дар ноҳияи Рӯдакӣ тақарру дорад дӯстон азиз. 1 этаж 42 квадрат. ремонтоша хай десен кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад. ремонт кардаги тайёр мехарен, омада зиндагиро сар мекунем бача азиз. 290,000 сомон нарх. доми духонага, яке ки духонага мега ремонт дора. 1 этаж обдон, 10 тон оби кӯча ҳастай, садик мактаб медпункт наздикай. хулоса дӯстон азиз, Ленинский район ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. 290,000 сом нарх дорад бо савдои соз мешавад. аз номи канали мо ҳамроҳи соҳибхона занг зад дӯстон пурсон шен. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳафтум дар ҳамин домад дӯстон азиз. ҳамин домад дуюм этажда 40 квадрат дорем. 40 квадрати фурӯшӣ 245,000 сомонай. чорраҳаи шаҳри ваҳдат. хоб акира нагуфтам ки пеши ҳайкали модар боша, станса боша. хулоса ки чорраҳаи шаҳри ваҳдат мега. якхонагаи 40 квадрат 245,000 сомонӣ. телефон ахири 6969 занг бизанед, дастши маълумотша бигиред. як хона 45 квадрат метр боз нашуд 245 боз савдо мешавад. агар ки аз номи канали Саудо ТВ, канале ки рекламаш кардаи занг бизанед бача азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки 3 комнатаҳай 6 сотихай деҳаи кулободи нав мега. кулободи нави ноҳияи Ёвон 3 ҳуҷра 6 сотих замин. хуб нарх 199,000 сомонӣ бо савдо дорад азиз. фурӯшӣ бо нархи дастрас дар деҳаи кулободи нав, ҷамоати Г Юсупова. хона ҳолати коробка мебошад. савдо мешавад 199,000 бо иншоалло муомила дора. кадом метавонад дакора аз ҳамин ноҳияи Ёвон ина марамат занг зад писанд шуд азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба ноҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки 3 комната, масоҳати 10 сотих замин, ҷамоати Лолазор, ноҳияи Данғара 260,000 сомон нарх. одамое ки ай Данғара хонаи арзон гуфтезен, пас марамат қабулш гирен. ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор 3 ҳуҷрага 10 сотиха 260. ҷамоати Лолазор, деҳаи Дурахшон 1. номи пешраш бульёни поён, роҳи Калони Данғара восе 200 метр дурай мега. мактаб 600 метр дурай, бунгоҳи тиббӣ. хулосаи гап ки нархш 260 бо савдо дора.
дӯстон азиз, мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. одамое ки аз ноҳияи Фархор хонаи арзон гуфтеса боша, ина дӯстон бигиренш. Беҳтарин проект, беҳтарин варианти харид кардани хона. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 6 сотиқ замин, кӯчаи Умари Хайём, ноҳияи Фархор, 290,000 сомонӣ. Умари Хайём мега документош мекунем, метем. Ҳамин нарх да 290,000 мегирем, метен. хуб баъдан худшон далши бо айкисаи худшон бача азиз ҳуҷҷатҳои хонатона кана метам. дар кор бошад занг бизанед, дар кор набошад азиз хай мақсад ки видеоро як камтар гузаронем. Бо ҳамин Саудо ТВ дӯстон навор мекунад, шумо тамошо мекунед. чизе ки равон мекунанд, чизе ки роӣ мекунанд, чизе ки мисол комментария мекунед, қабул мекунед, ҳамаша навортон мекунем. мақсад баъзе ҳастак меяг айҷамада ай тарафҳо и тарафҳо хона дар корай оиди масъулият сумо муроҷиат накунем, чунки мо риэлтор нестем. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната квартира дар 6 метр бо масоҳати 54 квадратный метр. мега ки гардиши фабрика назди коллеҷи тиббӣ доҳирдаки Ленсгер, шаҳри Душанбе. хуб 285,000 меган арша бо савдо мешавад иншоаллоҳ. агар ки серьёзни харидор бошен, фикр мекунем гача азиз ки варианти беҳтарин барои харид кардан ай 285 та 54 квадратный метр, духонага 6 этаж, ҳамин Ленский районда қарор дорад бошад азиз. дӯстон азиз, мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки квартираи навбатӣ дар ҳолати коробка. ду хонага квартира 50 квадрат дар 3 этаж, шаҳр Душанбе дар 9 километр қарор дорад бача азиз. иҷозати ремонт ҳастае. ивазам ба мошин варианти алиши дора. хел ба нарх 265,000 сомон, 50 квадрат, ду комната 3 этаж, 9 километри, шаҳри Душанбе. далши зангзад дӯстон пурсоншен. бардор азиз, дар видео имкон ёфта лайк монед, дар канали мо подписатсия кунед. ҳамин чизе ки қабул мекунем ҳамаша хушука навор мекунем ва пешниҳоди худтон мекунем. ба ҳам хотир бачаҳо рафти тамошои навор лайку поддержка кунед. рақами ма барои реклама, шояд хона, замин, мошин, квартира чизе дорем, роҳӣ кунед, реклама кана фурӯшта мегзорем. иншоалло ки дастгирии шумо мекунем. телеграм канал ма дар бораш гап мезанам бачаҳо, силкаш комментарияда дороин беҳтарин. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бачаҳо азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.